Ина боби, инаиша дидӣ? Чӣ зур, и гудак чара нигоҳ ки чӣ кор мекуна? Мегӣ ки актёрае. Нигоҳ куши хай боби. Дар куҷо хондай ки актёр шудай бугӯ? Ин модарзода худододаи. Ин нахондай боби ягон ҷода, ин инстаграм дай дар хона ҳамин видео кардиян, гирифтиян партофтиянша. Рақсоша нигоҳ. Нигоҳ куша боби, чӣ хел зур рақс мекуна? Ягон актёрай. Боби, ассалому алайкум боби. Гаварҷон нақди созӣ? Ва алайкум. Боби? Лабай. Шумо ин роман чӣ тамошо доред? Шумо ҳамин Зафара, ку Зафар? Охи ҳамин Зафари ҳамсояра. Ҳамсоямон. Ҳамин шумо ҳоли ҳамин ҳамин шумо рӯзо диден ё надидед? Бар дида меша. Як ду рӯз шуд надидем. Аммо бо шумо мегӯ як ҳафтае ки надидам ша. Охе ҳамун набинем ша, аммо ҳолаш маълум ай, ман медонем. Бар намемонам берун обрӯя. Боби, инами ҳозир инами шубурӯз ку Зафар ӯ Зафари пештара нест. Неге? Ҳо. И зебоиро би, и базебиро би, и фарби, и охи бовар куд, я аҷоибот шидай, ранг рӯш дуромудай. Ҳамин Зафари ҳамсоимон. Инами Зафари ҳамсоимон. Фарбе шидай. Хай ченима фарбе начида. Ченима фарбе шидам наметонам, не ки хай мебиниш ку охи, намеги ки ҳаму Зафарайда, инами Зафари ҳамсоимон. Бовар мекунӣ? Не, ма бовар. Шумо бовар намекунед? Ина. Ин ин бовар накунед, ин худаш омадааст. Ин як бор бибинед. Ина. Худам бибинед. Файрокша. Файрокша, файрокунша. Ҳозир, ҳозир, ҳозир. Э, Зафарҷон, э! Э, Зафар. Э, иҷи биё як минут. Э, як минут иҷи биё. Мегум Зафарҷон созӣ? Созм ку? Аниқ созӣ? Лунҷош буромудае. Гӯшошам хушрӯвай. Тугои чашмошам сиёҳ нест. Мегум дига янга намезаната. Не, дига намезана? Во. Барои чи ак дига намезаната? Ма як диван харидум ша. Чӣ? Як диван харидум ша. Ту диван харидӣ? Диван харидию ҷанҷол тамом шид? Ҷангу ҷанҷол тамом не, ҷангу ҷанҷол рафтеса. Ҷангу ҷанҷол рафтеса, лекин мара зада наметавона дига. Во. Ки чӣ зада наметавона? Ин диван чӣ хосият доштае? Оллаҳ мега скроваткиро бигирам, базанамшу мега ки медавам тиги диван медарам. Вай намеханҷа ку. Мо тез бигар ӯ бозор маҳкам шуд, ба кай мерем худмо? Насиб бошу мардак, ҳамин мерем я Опел Караван мегирем. Опел чӣ? Караван. Э, не, занак, оли ҳамин мошини нормали Мерседес ай. Бо коробкаш автомат боша, занак зурай. Мерседес дар кор нест, мотори Мерседес дуай, вай расход бисёр дорад, дар кор нест Мерседес. Опел Караван мотори юги шаш қити мехарем. Караван бурои чӣ зурай мардак, ҳам ту иса ҳай мекуниша, ҳам қуфор ҷои кушодай. Бошкои чӣ мона шир мона мебинем, мо хия боро ширфурӯшӣ мерем ку. Ана бурои ана моқа ҳамун зурай. Ҳо, ра бигар. Ҳамин чизе ма гуфтам мо охи бохта гап нишон бите. Ассалому алайкум. Ва алайкум. Срестомем боби, бояд бирем мо. Ядам, ядам, ядам охи. Нағзу ки аҳволот хуб. Раҳмат, шумо созем боби, хубе. Ҳар рӯз ито ҷуфтак ҷуфтак намедидум то на. Ирӯз ҷуфтак ҷуфтак суҳбат кардан рафтосед, ҳам чашмум роҳат кард. Давраҳои ҷавонии худум ба хотирум зад. Ҳам қизеби девсен, ҳами хушрӯ суҳбат кардан рафтосед ки дар ҳаму шуморо нигоҳ мекунад, сафартон бехатар. Бирен аку, бирен. Бирем ҳамин Зафарҷон ди я мошин бигирам бутум. Чӣ мехарӣ? Мошин, мошин. Во. Зафарда. Ҳо. Оҳи. Ай, айбам шу аку, ой Зафарҷон ҳеҷ кор намекуна. Мана ягон даромад надора, ягон танги и чӣ ба кудом пул шумо мошин мехарен аку? Чӣ хе бекор боби, чӣ хе бекор? Зафарҷон агар кори давлатирам ки накуна, зато дар хона, дар дари ҳавлимон оғил ду кор мекуна ку. Говор алаф метия. Ҳа. Ин ҳами кор будай. Виқа алаф мефуриди пеши говду мехӯрдай. О, ҳамиам корай боби. Чӣ кора? Дури оғилди чӣ кора? Чи? Ана ай ана ми алафтаиш ойликоши ҷамъ кидигим. Мебурам мошин мехарам метумша. Охи алаф метия. Ба ту чӣ даромад мекунӣ аку? Э боби, алаф метия, гов вақте ки шикамши сер киди гов чӣ метия? Шир. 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 О мо шир мефурӯшем ку боби, худат медонӣ ҳар саҳар мехарем. Ҷирғол. Аёдум буромдай. Дуруст охи мо ҳар саҳар ай шумо шир мехарем. Шукри худо ини кампирам шир меёру ку мана ордоу мекунам. Орд бирон мекунад, шир куду мекунад, шир биринҷ мекунад. Ҳар саҳар ба навбат якти-яктиш мепузад. Е роҳате раҳмат. Ҳай шир то шири бимазайда. Ба мо говорам зур нигоҳ мекунем да боби. Чӣ хеле? Мо говомона ҳар бега қити нами Зафарҷон ку як ҷои шланги ин медора. Худам фери мерезам, щётка қити мешӯем шона. Говамона полный мешӯем ҳар бега. Бадри оғил медроянд. Оғили саҳар обед бега айхоната оғили бисёр мерӯем. Бо алафор Зафарҷон дона дона хушрӯ куду ҷудо мекунем ки ягон ҷошта алафи қоқ набош ки бо гов бихӯра. Ҳо. Мо ҳамин говамона эҳтиёт мекунем боби ки то бас гуфтана. Моҳӣ, моҳӣ. Не хай ба ҳамин қадар эҳтиётам ки кини ӯ гове надоре шумо ба ба чанд литр шир мегирен ака ҳар рӯз? 10 литр шир метиҳам боби. Хай 10 литр шир як ба мошин гирифта мешида. Оба намеша боби. Чӣ хел ака? Ҳина мехе 5 литрши худмон мехӯрем дар хона гудуко қити ҳар сари. 10 литри дигишо мефурӯшем. Ҳоли би ҳоли би ҳоли би чанд литр шир мегире? 10 литр боби, 10 литр. 5 тиша худтон мехӯре? Ҳо боби. Оба ҳамагӣ 5 литри дигаш мемону ку чӣ хел шумо 10 литр мефурӯшед? Оба ову ҳисоб намекунӣ боби.